Рӯзтон бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, шумо хубен, саломатен, тинҷен, иншааллоҳ. Имрӯз душанбе, 28 апрел. 100 доллар баробар ба 1061 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1206 сомонӣ. Бародарои азиз, мисли ҳар вақта аз шумо хоҳиш, аз шумо чизе намерава, якта лайк бимонед ва ба канал подписаться кунед. Ин кор ба шумо хеле осонае. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 133 сомону 70 дирам баробар аст. Иншоалло, ноумед намешавем ва умедворем, ки курси рубл ба зудӣ боло шавад ва шумо ва мо хурсанд шавем. Салом, дӯстон. Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи Ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи кориашонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.